ويشترط في المعقود عليه في البيع. Шартҳое, ки дар хариду фурӯш дар мол бояд бошад: أولا، أن يكون مما يباح الانتفاع به مطلقا. Шарти аввал ин аст, ки он чизе, ки мефурӯшид, ва он чизе, ки мехаред, мубоҳ бошад мутлақо, хариду фурӯшаш иҷозат бошад. Шартҳое, ки дар боло гузаштем, мутааллиқ ба харидору фурӯшанда буд, бародарҳо. Ин шартҳо ба айни мабеъ аст, ба он чизе, ки фурӯхта мешавад ё харида мешавад. Он чизе, ки мехаред ё мефурӯшед, мубоҳ бошад, яъне ҳаром набошад. فلا يصح بيع ما يحرم الانتفاع به. Саҳеҳ нест харидан ё фурӯхтани он чизе, ки фоида бурдан аз вай ҳаром аст. كالخمر, монанди арақ ба ин медарояд, яъне набиз, яъне вино, пиво, маводи мухаддир, тамоми анвоаш, ҳамаш ҳаром аст. Доругӣ, табобат, ин гапҳо дурӯғ аст. Ҳама навъи маводи мухаддир ҳаром аст. والخنزير, хук, фурӯхтани гӯшташ, равғанаш, пӯсташ, ҳама аҷзояш ҳаром аст. وآلات اللهو, ва олоти мусиқӣ, олоти мусиқӣ харидан ва фурӯхтанаш ҳаром аст. والميتة, худмурда, агарчи гӯсфанд бошадам, худмурда, моле, ки худаш мурд аст, ӯ ҳаром аст, фурӯхтанашам, хариданашам, истифодааш. لقوله صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم بيع الميتة والخمر والأصنام. متفق عليه. Бинобар қавли ҷаноби Расулуллоҳ صلى الله عليه وسلم, ки гуфтанд, ки Аллоҳ таоло ҳаром гардонид фурӯхтани худмурда, фурӯхтани арақ, яъне хамр, ва он чизое, ки ба хамр мулҳақ аст, монанди маводи мухаддир. والأصنام, санамҳо, бутҳо. Баъзе уламо ба бутҳо дохил кардан имрӯза он лухтакҳое, ки дар шакли одамӣ ё дар шакли ҳайвон сохта шудааст. متفق عليه. Ин ҳадис дар Саҳеҳи Бухорию Муслим аст. ولأبي داود: حرم الخمر وثمنها. Дар Сунани Абу Довуд омадааст, ки ҷаноби Расулуллоҳ صلى الله عليه وسلم арақро ва пули онро ҳаром карданд. وحرم الميتة وثمنها, худмурдаро ҳаром карданд ва маблағашро ҳам ҳаром карданд. وحرم الخنزير وثمنه, хукро ҳаром карданд ва пулашро. Як одам мегӯяд, ки ман хук намехӯрам, лекин хукбонӣ карда, аз ҳисоби хук маблағ ба даст меораду, баъд бо он маблағаш, масалан, гӯшти гӯсфанду нону чизҳои ҳалол мехарад, унам ҳаром аст. Таманашам ҳаром аст, яъне пулашам ҳаром аст, худашам ҳаром аст, пулашам ҳаром. Як одам арақ намехӯрад, лекин арақ мефурӯшад, аз ҳисоби арақ маблағ ҷамъ мекунад, ҳаром аст. وحرم الخنزير وثمنه, хука ҳаром кард ва пулашам ҳаром кард. ولا يصح بيع الأدهان, ва инчунин фурӯхтани равғанҳои наҷис, النجسة والمتنجسة, равғанҳое, ки худаш наҷосат аст, монанди равғани хук, ё равғанҳое, ки ба равғанҳои наҷосат омехта шуда аст, ино ҳаром аст фурӯхтанаш. لقوله صلى الله عليه وسلم, бинобар қавли Пайғамбар صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا حرم شيئا حرم ثمنه. Пайғамбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки Аллоҳ таоло агар чизеро ҳаром гардонад, пулашам ҳаром мегардонад. Ва في المتفق عليه, ва дар он ҳадисе, ки ҳам имоми Бухорию Муслим иттифоқ кардан, омадааст, ки: أرأيت شحوم الميتة فإنها تطلى بها السفن وتدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس؟ فقال: لا، هو حرام. Баъд пурсиданд, ки ё Расулаллоҳ, хабар диҳед равғани худмурдаро, чун аз равғани худмурда киштиҳо андова карда мешавад ва пӯстҳо равған карда мешавад ва бо он мардум чароғ мегиранд, чароғ месозанд бо он равғанҳо. فقال: لا، هو حرام. Гуфтанд, ки на, фурӯхтанаш ҳаром аст, яъне фурӯхтани равғани худмурда ҳаром аст, гуфтанд. Яъне ки Аллоҳ таоло вақте ки як чизро ҳаром кард, фурӯхтанашро ҳам.